салом бинандагони азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабарҳои рӯз аз телевизиони Душанбе тақдиматон медорем. Дар студия бо шумо Меҳринисои Абдуҳомид. 16 декабр дар толори парлумони Тоҷикистон ҷаласаи якуми якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид ки дар он президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо паёми худ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуданд. 16 декабр дар толори парлумони Тоҷикистон ҷаласаи якуми якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид ки дар он президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо паёми худ дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон суханронӣ намуданд. дар толор раёсати ҳарду маҷлиси парламент, аъзои Маҷлиси миллӣ ва вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазир ва аъзои ҳукумати кишвар, роҳбарияти дастгоҳи иҷроияи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вазорату кумитаҳои давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, мақомоти марказии судӣ ва дигар ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот, академияи миллии илмҳо, муассисаҳои олии таълимӣ, роҳбарони марказҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, як гурӯҳ вакилони иҷлосияи 16-уми шӯрои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, аъзои шӯрои ҷамъиятӣ, ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, вакилони як қатор иттиҳодияҳои сиёсӣ, ҷамъиятӣ ва эҷодӣ, роҳбарияти корхонаву муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, бонкҳо, тоҷирону соҳибкорони фаъол ва ҷавонони ташаббускор, намояндагони ҳайати дипломатӣ ва воситаҳои ахбори умум ҳузур доштанд. дар паём ба Маҷлиси олии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешбурди самароноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногун аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, маориф ва илму фарҳанг, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ҷавонону варзиш ва сайёҳӣ, андозу гумрук, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, рушди муносиботи дӯстию ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалию минтақавӣ вазифаҳои мушаххас муайян намуданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025-ро барои мардуми шарифи Тоҷикистон ва давлати соҳибистиқлоли тоҷикон боз як соли таърихӣ номиданд. сарвари давлат дар бораи рӯйдодҳои таърихӣ ва санаҳои хотирмон андешаронӣ намуда, баргузории интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва аъзои Маҷлиси миллии Маҷлиси олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро яке аз чорабиниҳои муҳими сиёсӣ номиданд. ҳалли пурраи масъалаҳои сарҳадии байни Тоҷикистон ва Қирғизистон, шаҳрнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Узбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳади давлатии се кишвар ва эъломияи Хуҷанд доир ба дӯстии абадӣ аз рӯйдодҳои муҳими соли 2025 номида шуд. гуфта шуд ки дар сатҳи байналмилалӣ пешниҳодҳои кишвари мо эътироф ва қабул гардид, аз ҷумла қабули қатномаҳо доир ба ҳифзи пиряхҳо ва криосфера бахусус дар минтақаҳои кӯҳӣ, нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ, ба феҳристи мероси ҷаҳонии ЮНЕСКО ворид гардидани ёдгориҳои мероси фарҳангии Хутали қадим ва қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар хусуси эълон кардани соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ. ба андешаи президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пазируфтани ин ташаббусҳо ифодаи эътироф ва дастгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ибтикороти созандаи Тоҷикистон оид ба масъалаҳои мубрами рӯзномаи глобалӣ ба ҳисоб меравад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешрафти босуръати технологияҳои рақамӣ ва тавсеяи имкониятҳои зеҳни сунъӣ дар ҷаҳони муосир андешаронӣ карда,
вазифа гузоштанд ки ин дастовардҳо дар ҳама соҳаҳо самаранок истифода гардида ба манбаи иловагии рушди иқтисодӣ ва содироти хизматрасонӣ табдил дода шаванд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз саҳми бахши хусусӣ дар пешрафти кишвар ёдовар шуда ба ҳукумати ҷумҳурӣ дастур доданд ки барои осон намудани дастрасии бахши хусусӣ ба захираҳо, хизматрасониҳои давлатӣ, иттилоот, воситаҳои арзони молиявӣ, технологияҳо ва донишҳо барои баландбардоштани рақобатнокӣ, таҳияву татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва таҳкими мавқеъ дар бозорҳои ватаниву хориҷӣ тадбирҳои муассир андешад. муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо дар назардошти идомаи ислоҳот ва зарурати тақвияти дастгирии фаъолияти соҳибкорӣ ҳукумати кишварро вазифадор намуданд ки барномаи нави рушди маъмурикунонии андоз барои солҳои 2026-2030-ро дар моҳлати кӯтоҳ қабул ва татбиқ намояд. ҳамчунин пешниҳод гардид ки барои беҳтар намудани дастрасии соҳибкорони истеҳсолӣ ба маблағҳои арзони дарозмуддат ва афзоиш додани ҳаҷми қарз фонди кафолати қарзҳо таъсис дода шавад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо истифода аз фурсат ба ҳамаи соҳибкорон ва мардуми шарифи Тоҷикистон барои саҳми арзанда дар таҷдиду сохтмони роҳҳо, бунёди муассисаҳои иҷтимоӣ бахусус муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ ва дигар корҳои ободониву бунёдкорӣ аз самими қалб миннатдорӣ баён намуданд. муҳтарам эмомалӣ раҳмон рушду пешрафти соҳаҳои муҳими иқтисоди миллӣ аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ ва нақлиёт, маблағгузории ин бахшҳо, татбиқи лоиҳаҳои калон ва амалисозии барномаҳои стратегии онҳоро таҳлил намуданд. зимни пешниҳоди паём ба ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ, бахшҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, занон, ҷавонон ва варзиш таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. аснои суханронии президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон як қатор пешниҳодҳоро манзури иштирокдорони чорабинӣ карданд. аз ҷумла пешниҳод гардид ки муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳо ба муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии институти омӯзиши пиряхҳо ва криосфераи академияи миллии илмҳо табдил дода шавад. инчунин ба ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дастур дода шуд ки барои дар пойтахти кишвар бунёд намудани қонун, яъне маркази тамаддуни ориёӣ ва бо дар назардошти фалсафаю ҳикмати ҷовидонаи Наврӯз, суннату анъанаҳои башардӯстонаи он ва истифодаи онҳо барои тарбияи наслҳои оянда, бунёд кардани маркази байналмилалии Наврӯз чораҳои мушаххас андешанд. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо дар назардошти имкониятҳои имрӯзаи иқтисодӣ ва зарурати боз ҳам беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супориш доданд ки аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ, инчунин стипендияҳо 20% ва музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда шаванд. дар баробари ин супориш дода шуд ки бо мақсади беҳтар намудани вазъи иҷтимоии табақаҳои осебпазири аҳолӣ аз 1 сентябри соли 2026 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо на кам аз 15% аз андозаи муқарраршудаашон индексатсия карда шаванд. дар ин зимн муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати кишвар ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода минбаъд низ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. гуфта шуд ки соли 2026 барои мардуми кишвар соли таърихӣ, соли ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аст. аз 29 000 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 35-солагӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 26 000 онҳо ба истифода дода шудааст
که بیش از 70% از حساب صاحبکاران و شهروندان می باشد. اظهار باور کرده شد که تا جشن مقدس ملی شماره آنها از 30,000 می گذرد. محترم امام علی رحمان در رابطه با تجلیل 35 سالگی استقلال پیشنهاد نمودند که سال 2026 سالی وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی به افتخار این جشن مقدس و بزرگ ملی اعلان کرده شود. در فراورد سخن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با اطمینان اظهار داشتند که مردم شرفمند تاجیک اهلانه و سرجمعانه من بعد نیز به خاطر رشد و پیشرفت تاجیکستان محبوبمان و آبادی وطن عزیزمان زحمت میکشند. وقتی که ما سرجمع هستیم متحد هستیم، بزرگی ما از همون راکت های هسته‌ای ده بزرگتر است. قدرتمند است. در بینای پارلمان کشور پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی جمهوری ارائه گردید. رهبریت و کارمندان دستگاه رئیس شهر دوشنبه ساختارهای زیرتابه آن در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه روند پیشنهادی پیام را تماشا کردند. گزارش همکارانمان در این باره. در تالار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه جریان ارائه پیام پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را کارمندان دستگاه رئیس شهر و دیگر ساختارهای زیرتابه مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه دست جمعانه تماشا نمودند. این پیام سرنوشت ساز همچون حجت مهم سیاسی و برنامه‌ای سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی کشور، رشد اجتماعی و اقتصادی، علم و معارف، فرهنگ، امنیت، حفظ محیط زیست و دیگر بخش‌های حیاتاً مهم را فرا می‌گیرد. پرزیدنت کشور ضمن ارائه پیام در برابر تحلیل دیگر ساحه‌ها از جمله ذکر نمودند که طی 10 سال اخیر یعنی در دوره تطبیق دو برنامه میان مهلت رشد کشور که مرحله‌های فاصلوی اجرای استراتژی ملی رشد تا سال 2030 را در بر می‌گیرند به خاطر رسیدن به هدف‌های استراتژی و بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی بسیار اقدام‌های مهم و ثمربخش عملی کرده شدند. در نتیجه حجم مجموع محصولات داخلی 3 از 10 برابر زیاد گردیده اقتصاد ملی ما هر سال به حساب میانه 7.6% افزایش یافت. برای تامین نمودن رشد اجتماعی و اقتصادی مملکت در این مدت از حساب همه سرچشمه‌های مبلغ‌گذاری بیش از 670 میلیارد سومانی از جمله 159 میلیارد سومانی سرمایه خارجی روانه گردید. ضمن پیام همزمان ذکر شد که اهالی کشور از 8.5 میلیون نفر سال 2025 به 10.7 میلیون نفر در سال 2025 رسید، یعنی 26% زیاد گردید و نشان دهنده درازعمری اهالی از 70 به 77 سال رسید. در این مدت سطح کمبیزاتی تا 19% کاهش یافت. رهبریت و کلی کارمندان دستگاه رئیس شهر دوشنبه پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را با مقصد شناسایی عمیق با محتوای آن و تحکیم احساس خودشناسی و خودآگاهی ملی و سهمگذاری در تطبیق سیاست دولتی توسط شبکه‌های تلویزیونی به طور دست جمعانه تماشا نموده از دستاوردهای طول یک سال یعنی از پیام تا پیام به دست آمده با کف‌کوبی‌ها استقبال کرده اطلاع دادند که نکته‌های در پیام ذکر شده را سرمشق کار و فعالیت همه‌روزه خود قرار می‌دهند. پیام نوبتی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان با مجلس عالی مملکت را که توسط همه شبکه‌های تلویزیونی و رادیویی مستقیما پخش گردید، رهبریت و کارمندان و متخصصان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه‌های پایتخت نیز دست جمعانه تماشا نمودند. گزارش همکاران ما. پیام امسالای پیشوای ملت محترم امام علی رحمان را درباره سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی کشور که سنه 16 دکبر برگزار گردید، رهبریت و کارمندان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سینوی شهر دوشنبه ساحه‌های اجتماعی، اقتصادی، معارف، فرهنگ، تندرستی، جوانان، ورزش، اشتراکچیان آزمون‌های شهری و جمهوریوی، رئیسان شهرک و محله‌ها و دیگر فعالان ناحیه مستقیما تماشا کردند.
паёми имсолаи пешвои миллат ки фаругири тамоми соҳаи хоҷагии халқи кишвар буд ва дастуру супоришҳо ва нуқтаҳои дар паёми имсола ироагардаи пешвои миллатро ба маҷлиси олии кишвар масъулини ноҳияи Сино бо дарк ва масъулияти том гӯш карданд. Пешвои миллат дар паёми навбатии худ ба маҷлиси олии кишвар рушди тамоми соҳаҳоро баррасӣ намуданд. Аз ҷумла қайд намуданд ки соли 2025 барои мардуми шарифи Тоҷикистон ва давлати соҳибистиқлоли тоҷикон бо дастовардҳои назаррас ва рӯйдодҳои муҳим боз як соли таърихӣ гардид. Моҳи марти соли 2025 интихоботи вакилони маҷлиси намояндагон, маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ ва аъзои маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне чорабиниҳои муҳими сиёсӣ дар фазои озод, шаффоф ва дар сатҳи баланд баргузор гардиданд. Дар паёми худ ба маҷлиси олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешбурди самараноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногун аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, маориф ва илму фарҳанг, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ҷавонону варзиш ва сайёҳӣ, андозу гумрук, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, рушди муносиботи дӯстию ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалию минтақавӣ вазифаҳои мушаххас ба миён гузоштанд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, роҳбарият ва кормандони сохтору идораҳо паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳуриро тамошо карданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромади худ қайд намуданд ки ҳукумати мамлакат бо истифода аз ҳамаи захираву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати мунтазам беҳтар гардонидани шароити зиндагии мардум нақшаҳои бузурги созандагиро роҳандозӣ карда истодааст. соли 2025 ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ташаббусҳои ҷаҳонии худ ҷиҳати амалисозии қатномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо нахустин конфронсияи байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро мизбонӣ намуд. қобили зикр аст ки рӯзи 12 декабри соли ҷорӣ бо ташаббуси Тоҷикистон дар ҷаласаи 7-уми маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба муҳити зист қатнома доир ба ҳифзи пиряхҳо ва криосфера ба хусус дар минтақаҳои кӯҳӣ қабул карда шуд. Бо ташаббуси дигари кишвари мо қатномаи махсуси маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид зери унвони нақши зеҳни сунъӣ дар фароҳам овардани имконоти навин барои рушди устувор дар Осиёи Марказӣ қабул гардид. ҳукумати мамлакат бояд самтҳои афзалиятноки рушди технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, саноатикунонӣ бо суръат бо технологияҳои муосир, истифодаи имкониятҳои транзитӣ ва сайёҳӣ, идомаи ислоҳоти идоракунии давлатӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва беҳтар гардонидани фазои сармоягузориро тақвият бахшад. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ, роҳбарият, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва кормандони сохторҳои ноҳиявӣ паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар тамошо намуданд. Дар паёми худ ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар бинои бошукӯҳи парлумони кишвар ироа гардид, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба пешбурди самараноки сиёсати дохилӣ ва хориҷӣ, таъмини пешрафт дар соҳаҳои гуногун, саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, ҷалби сармоя ва рушди соҳибкорӣ, инчунин рушди муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории судманд бо кишварҳои ҳамсоя, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир намуда вазифаҳои мушаххасро муайян карданд. Бояд зикр намуд ки паёми пешвои миллат ҳамчун роҳнамо ва худнамои татбиқи сиёсати хориҷӣ ва таъмини амнияти миллӣ аҳамияти махсус дошта бояд ҳамаҷониба омӯхта ва таҳлил гардида пеш аз ҳама ба татбиқи амалии он мусоидат намояд. Таҳлилҳо нишон медиҳанд ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун роҳнамои муҳими ҷамъияти сиёсӣ баромад намуда тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеаро фаро мегирад. дар баробари кормандони сохторҳои давлатӣ, масъулину кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ паёми навбатии президенти кишварро дар толори мақомот тавассути оинаи нилгун тамошо намуда, онро барои худ ҳамчун санади роҳнамосоз ва нишондодҳои онро сармашқи кори худ қарор медиҳанд. Зеро паёми пешвои миллат ҳамчун дастури амал рушди ҳамаи бахшҳои мамлакатро дар бар гирифтааст. Паёми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии мамлакатро барои давраҳои оянда муайян намуда, дар назди масъулин вазифаҳои мушаххас гузоштанд. Муайян намудани самтҳои фаъолият дар ҳама соҳаҳои кишвар, самтҳои сиёсати дохиливу хориҷии мамлакат, роҳҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум ва ҷанбаҳои дигари ҳаёти мамлакат
мамлакат дар раванди бо сурати ҷоҳонишавӣ нуктаҳое мебошанд ки дар паёми имсолаи пешвои миллат ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардиданд. дар сохтору мақомоти марказӣ аз ҷумла вазорату идора ва кумитаҳои давлатӣ, роҳбарият ва кормандон ба таври дастаҷамона ҷараёни ирояи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро тамошо намуданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо. ҳамзамон дар ин рӯз масъулину кормандони кумитаи андозӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо истифода аз мониторҳои дар толори кумита насб гардида паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро тамошо намуданд. Сарвари давлат таъкид доштанд ки таи 10 соли охир, яъне дар давраи татбиқи ду барномаи миёнамуҳлати рушди кишвар ки марҳалаҳои фосилавии иҷрои стратегияи миллии рушд то соли 2030-ро дар бар мегиранд, ба хотири расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ бисёр иқдомоти муҳиму самарабахш амалӣ карда шуданд. Дар натиҷа ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 3,4 баробар зиёд гардида, иқтисоди миллии мо ҳар сол ба ҳисоби миёна 7,6% афзоиш ёфт. мазмуну муҳтавои паём дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ба масъалаҳои ҳифзи сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, ҳифзу эҳтироми истиқлолияти давлатӣ ва ормонҳои халқи Тоҷикистон, татбиқи ҳадафҳои стратегӣ баҳри ободонии ватани азизамон, баланд бардоштани сатҳи таъмини иҷтимоии аҳолӣ ва қишри осебпазири ҷомеа, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, таъмини амнияти минтақа ва ҷаҳон равона гардида буд. дар толори ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҳизбиён дастаҷамона паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олиро тамошо карданд. дар паёми имсола таъкид шуд ки соли 2026 соли таърихӣ, соли ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ мебошад. Тоҷикистони кӯҳанбунёду тоза истиқлоли мо 35 сола мешавад. таи 5 соли охир тамоми қишрҳои ҷомеа ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ин санаи таърихӣ сарҷамона заҳмат кашида корҳои бузургро анҷом дода истоданд. аз 29 000 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 35-солагӣ ба нақша гирифта шуда, то имрӯз 26 000 онҳо ба истифода дода шуданд ки беш аз 70%-ашон аз ҳисоби соҳибкорону шаҳрвандон мебошад. то рӯзҳои ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ вақти хеле кам мондааст. бояд то ин санаи муқаддас корҳои созандагӣ боз ҳам вусъат бахшида шуда, чорабиниҳои ҷашнӣ бо сатҳу сифати баланд амалӣ шаванд. ҳар як шаҳрванд ва ҳар як оила бояд бо дарки масъулияти ватансозиву давлатсозӣ пеш аз ҳама хонаву кошона ва кӯчаву маҳалли зисти худро таъмиру тармим ва тозаву озода намоянд. пешвои миллат дар ин паём иброз доштанд ки соли 2025 барои тамоми мардуми кишвар як соли махсус арзёбӣ мешавад, зеро дар ин сол мо тавонистем ки як қатор ана ҳамон нақшаҳо, ҳадафҳои стратегии давлату миллатро бевосита дар самти ҳамсоядорӣ, дар самти ҳаллу фасли масъалаҳои марзӣ ва як қатор барномаҳо стратегияҳое ки дар самти рушди иқтисодию иҷтимоии кишвари азизамон роҳандозӣ гардида буд, ҳаллу фасл гардид. дар шароити буҳрониву нооромӣ ки ҷаҳони имрӯза қарор дорад, ҳифзи истиқлолу озодӣ, заҳмат ба хотири пешрафти давлат ва ободии ватан вазифаи аввалин дараҷаву ҳаррӯзаи ҳар як шаҳрванди бо нангу номуси мамлакат маҳсуб меёбад. пас бояд ҳама якҷояву ҳадафмандона бо рӯҳияи баланди миллӣ, шукргузориву ифтихор аз соҳибватаниву соҳибдавлатӣ ва фарҳангу тамаддуни беш аз 6000 солаи тоҷикон барои боз ҳам ободу пешрафта гардонидани Тоҷикистони азиз ва баланд бардоштани обрӯ дар арсаи байналмилалӣ кӯшишу талош намоем, таъкид шуд дар ҷараёни ироаи паём. дар баробари масъулини дигар сохтору мақомоти давлатӣ, роҳбарият ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартиботи шаҳри Душанбе низ паёми сарвари давлатро дар якҷоягӣ тамошо намуданд. гузориши ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. дар ин рӯз масъулину кормандони раёсати минтақавии гумрук дар шаҳри Душанбе чун дигар сохторҳои давлатӣ паёми президенти кишварро тариқи монитор тамошо намуданд. ҳозирин зимни тамошои паёми навбатии пешвои миллат ва дар робита ба дастуру супоришҳои аз ҷониби сарвари давлат ироа гардида дар назди худ мақсадҳо гузошта пайи дар амал татбиқ кардани дастуру супоришҳои аз тарафи президенти мамлакат дода шуда талош ба харҷ медиҳанд. маврид ба зикр аст ки паёми президент ба парлумон ҳамасола дар ҳузури вакилон, роҳбарони мақомоти иҷроия ва
додгоҳӣ намояндагони кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалӣ ироа мегардад. Кормандони суди шаҳри Душанбе низ бо иштироки васеъи кормандон паёми пешвои миллатро ки фаъолияти яксолаи ояндаро муайян менамояд тамошо карданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар робита ба натиҷаи фаъолияти ҳукумати мамлакат дар бахшҳои сиёсат, иқтисод, молия, иҷтимоиёт, маданияту фарҳанг, муносибатҳои ҷамъиятӣ, робитаҳои сатҳи олӣ бо давлатҳои хориҷӣ, ҳамкории судманд бо созмонҳои байналмилалӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ, сатҳ ва сифати зиндагии сокинони мамлакат суханронӣ намуданд. паёми навбатии сарвари давлат ҳамчун ҳуҷҷати муҳими барномавӣ, сиёсию, ҳуқуқӣ, иқтисодию, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ шинохта шуда, ифодакунандаи нуктаи назари сарвари давлат ба рушду таҳкими соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат арзёбӣ мегардад. бояд гуфт ки таваҷҷӯҳи кулли мардуми мамлакат ба паёми пешвои миллат нишони дастгирии сокинон ба тасмимҳои шоиставу саривақтии роҳбарияти олии давлат аст. ҳамчунин кормандони прокуратураи ноҳияи Шоҳмансур тариқи монитор паёми имсоларо тамошо карданд. чӣ тавре ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паём қайд намуданд, танҳо дар шаҳри Душанбе дар натиҷаи ҷорӣ намудани низоми рақамии билингӣ дар 11 моҳи соли равон талафот 13% ташкил кард, ки нисбат ба ҳамин давра соли 2024 7 банди фоизӣ кам мебошад. дар моҳи октябри соли ҷорӣ сатҳи талафот дар шаҳри Душанбе то 5.1% ва 15.1% октябри соли 2024, яъне 10 банди фоизӣ кам карда шуд. ҷиҳати тақвияти фаъолият дар ин самт, кормандони мақомоти прокуратура низ назди худ мақсад гузоштаанд ки барои расидан ба ҳадафҳои ниҳоӣ ҳамаҷониба талош намоянд. ҳукумати мамлакат бояд ҷиҳати осон намудани дастрасии бахши хусусӣ ба захираҳо, хизматрасониҳои давлатӣ, иттилоот, воситаҳои арзони молиявӣ, технологияҳо ва донишҳо барои баландбардоштани рақобатнокӣ, таҳияву татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ ва таҳкими мавқеъ дар бозорҳои ватаниву хориҷӣ тадбирҳои муассир андешад, зикр шуд дар идомаи паёми сарвари давлат ба Маҷлиси олӣ. кормандони сохторҳои шаҳрӣ аз ҷумла масъулини корхонаву муассисаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳам бо эҳсоси баланди масъулият раванди пешниҳоди паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро тавассути шабакаҳои телевизионӣ тамошо намуданд. дар ин саҳифаи барнома ҳамкоронамон ин мавзӯъро шарҳ медиҳанд. 16 декабр паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардид, ки он тавассути ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ мустақиман манзури бинандагон гардонида шуд. роҳбарият ва кормандони муассисаи давлатии телевизиони Душанбе раванди ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро тамошо намуданд. таври сарвари давлат таъкид намуданд, даромади аҳолии Тоҷикистон дар 10 соли охир 6 баробар афзуд. дар соли 2015 даромади аҳолӣ 26 миллиард сомонӣ буд ва соли 2025 ин нишондиҳанда ба 165 миллиард сомонӣ расид. пешниҳоди ин нишондод гувоҳи он аст, ки рушди бахшҳои гуногуни ҷомеа дар мамлакат таъмин гардидааст. кормандони муассисаи давлатии телевизиони Душанбе нишондодҳои барномавии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро сармашқи кори худ намуда кӯшиш менамоянд, ки барои татбиқи он саҳми назаррас гузоранд. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки дар он самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии мамлакат ва рушди соҳаҳои иҷтимоию, иқтисодӣ ва фарҳангӣ мавриди баррасии сарвари давлат қарор гирифт, кормандони муассисаи давлатии телевизиони Душанбе, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сармашқи кори худ қарор дода, онро чун ҳуҷҷати муҳими сарнавиштсоз дар амалӣ намудани нақшаҳо дар соли 2026 ва ояндаи наздик истифода менамоянд. пешниҳоди паёмҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола барои сохтору мақомоти давлатӣ ва умуман ҷомеаи кишвар ҳамчун барномаи раҳнамо хизмат менамоянд. раванди ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишварро кормандони корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо эҳсоси баланди шаҳравандӣ ва идомаи татбиқи сиёсати ҳукумати кишвар дар толори бинои наву замонавии муассиса тамошо карданд. зимни ироаи паём президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд, ки соли 2025 маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба 173 миллиард сомонӣ расида, суръати рушди воқеии он 8.4%
ташкил дод. Пешвои миллат дар идома иброз доштанд ки дар баробари ин моро зарур аст ки суръати рушди иқтисоди миллиро дар соли 2026 на кам аз 8% ва солҳои минбаъда низ устувории нишондиҳандаҳои макроиқтисодиро таъмин намоем. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон таъкид намуданд ки ҳукумати мамлакат бояд самтҳои афзалиятноки рушди технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, саноатикунонӣ бо суръат бо технологияҳои муосир, истифодаи имкониятҳои транзитӣ ва сайёҳӣ, идомаи ислоҳоти идоракунии давлатӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва беҳтар гардонидани фазои сармоягузориро тақвият бахшад. дар ин раванд ба идоракунии самараноки корхонаҳои давлатӣ, рушди иқтисоди сабз ва даврагӣ, гузариш ба моделҳои иқтисодӣ ба донишу навоварӣ асос ёфта, рушди сармояи инсонӣ ва пешгирӣ кардани таъсири тағйирёбии иқлим бояд эътибори аввалин дараҷа дода шавад. ҳамзамон зикр шуд ки пешрафти бо суръати технологияҳои рақамӣ ва тавсеаи имкониятҳои зеҳни сунъӣ дар ҷаҳони муосир тақозо менамояд ки ин дастовардҳо дар ҳама соҳаҳо самаранок истифода гардида ба манбаи иловагии рушди иқтисодӣ ва содироти хизматрасонӣ табдил дода шаванд. кормандони корхонаи воҳиди давлатии шаҳри ҳушманди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе нуктаҳои дар паём зикршударо таваҷҷӯҳ намуда дар фаъолияти минбаъдашон муҳим арзёбӣ намуданд. паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола дастовардҳои як соли охирро баррасӣ намуда самтҳои асосии фаъолият барои як соли дигарро муайян менамояд. дар баробари кормандони ташкилоту муассисаҳои дигари давлатӣ, кормандони сарриёсати агентии омури назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе низ дар толори раёсат тавассути оинаи нилгун ҷараёни ирояи паёмро тамошо намуда, онро барои худ ҳамчун санади роҳнамо ва нишондодҳои онро сармашқи кори худ қарор медиҳанд. зеро паёми пешвои миллат ҳамчун дастури амал рушди ҳамаи бахшҳои мамлакатро дар бар гирифтааст. дар паёми имсола ҳукумати мамлакат вазифадор гардид ки ҷиҳати осон намудани дастрасии бахши хусусӣ ба захираҳо, хизматрасониҳои давлатӣ, иттилоот, воситаҳои арзони молиявӣ, технологияҳо ва донишҳо барои баланд бардоштани рақобатнокӣ, таҳияву татбиқи лоиҳаҳои сармаягузорӣ ва таҳкими мавқеъ дар бозорҳои ватанӣ ва хориҷӣ тадбирҳои муассир андешад. кормандони сарриёсати агентии омури назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тасмим гирифтанд ки дар доираи нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии кишвар барои саҳмгузорӣ дар таъмини рушди иқтисодии шаҳри Душанбе тадбирҳои муассирро роҳандозӣ намоянд. роҳбарият ва кормандони сарриёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе пахши мустақими телевизионии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ тамошо намуданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд ки соли 2026 барои мо соли таърихӣ, соли ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аст. яъне Тоҷикистони кӯҳанбунёд, аммо тоза истиқлоли мо 35 мешавад. инчунин таъкид доштанд ки дар 5 соли охир тамоми қишрҳои ҷомеа барои сазовор истиқбол намудани ин санаи таърихӣ сарҷамона заҳмат кашида корҳои бузургро анҷом дода истоданд. аз 29 000 иншооту биноҳои ба ифтихори ҷашни 35-солагӣ ба нақша гирифта то имрӯз 26 000 онҳо ба истифода дода шуданд ки беш аз 70%-ашон аз ҳисоби соҳибкорону шаҳрвандон мебошад. бовар дорам ки то ҷашни муқаддаси миллӣ шумораи онҳо аз 30 000 мегузарад. кормандони сарриёсати ҳифзи муҳити зисти шаҳри Душанбе ҳам талош доранд ки дар раванди ин тадбирҳои ободонӣ пайваста саҳми худро гузоранд. паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, роҳбарият ва кормандони корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе низ дастаҷамона тамошо карданд. суханронии сардори давлат оид ба дастовардҳои мамлакат дар соҳаҳои мухталиф ва роҳҳои афзалиятноки таъмини рушди бо низоми иқтисоди миллӣ то рафт баланд бардоштани мавқеи Тоҷикистони соҳибистиқлол дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳозирин хеле писанд омад. зимни ироаи паём сардори давлат аз ҷумла таъкид намуданд ки роҳи тай кардаи мо дар зарфи қариб 35 соли гузашта баръало нишон дод ки мардуми шарифи Тоҷикистон ба анҷоми корҳои бузург қодиранд, ватани хешу сидқан дӯст медоранд ва барои ҳимояи истиқлолу озодии сарзамини аҷдодии худ ҳамеша омодаанд. дар шароити буҳрониву нооромие ки ҷаҳони имрӯза қарор дорад, ҳифзи истиқлолу озодӣ заҳмат ба хотири пешрафти давлат ва ободии ватан вазифаи аввалиндараҷаву ҳаррӯзаи ҳар як шаҳрванди бо нангу номуси мамлакат маҳсуб меёбад. пас биёед
ҳама якҷояву ҳадафмандона бо рӯҳияи баланди миллӣ шукргузориву ифтихор аз соҳибватаниву соҳибдавлатӣ ва фарҳангу тамаддуни беш аз 6000-солаи тоҷикон барои боз ҳам ободу пешрафта гардонидани ватани маҳбубамон Тоҷикистон ва баланд бардоштани обрӯи он дар арсаи байналмилалӣ кӯшишу талош намоем. Аҳли заҳмати корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе тасмим доранд ки аз ҳама нуктаҳои дар ин ҳуҷҷати муҳим зикр гардида зимни фаъолияти рӯзмарраи худ ҳамчун роҳнамо истифода намоянд. Онҳо боварии комил доранд ки бо таъмини рушди бонизоми иқтисодию иҷтимоӣ Тоҷикистони азизи моро ояндаи неку дурахшон дар пеш аст. тамошои дастаҷамонаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, роҳбарият ва кормандони масъули корхонаи воҳиди давлатии роҳсозиву истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар баробари иштирокчиёни ин ҳамоиши муҳим бо хондани суруди миллӣ оғоз карданд. Аҳли заҳмати ин корхона ки дар таъмиру азнавсозии роҳҳои пойтахти мамлакат саҳми назаррас доранд, аз суханронии пешвои миллат ҷиҳати рушди ҳамаҷонибаи мамлакат дар тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа рӯҳбаланд гардиданд. Зимни суханронии сардори давлат аз ҷумла ба масъалаи роҳдорию роҳсозӣ ва аҳамияти стратегии роҳҳо барои таъмини рафту омад, боркашонӣ ва баланд бардоштани иқтисоди миллӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуданд. Аз ҷумла таъкид гардид ки барои беҳтар намудани вазъи роҳу шоҳроҳҳои мошингард ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ҳоло татбиқи 16 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумии 11,3 миллиард сомонӣ идома дорад. Соли 2025 дар доираи лоиҳаҳои зикршуда ба маблағи умумии зиёда аз 5,4 миллиард сомонӣ 236 километр роҳҳои мошингард ва дигар иншооти роҳу нақлиёти мутобиқ ба талаботи байналмилалӣ бунёд гардида ба истифода дода шуданд. роҳҳои оби гарм Нуробод ва Роғун ба дарозии умумии 87 километр, 109 километр роҳи қалъаи Хум-Ванҷ, 40 километр роҳҳои байналмилалӣ дар вилояти Суғд, 30 пули хурду бузург, 5 нақб ва 6 долони зидди тарма ба дарозии 13 километр аз ҷумлаи иншооти зикршуда мебошанд. ҳоло бунёди 50 километр роҳи Данғара Гулистон, 33 километр роҳи Гулистон Фархор ва боз 12 километр роҳҳои байналмилалӣ дар вилояти Суғд ба маблағи умумии 2 миллиард сомонӣ идома дорад. Кормандони корхонаи воҳиди давлатии роҳсозиву истеҳсолӣ ва озмоишии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки худ дар ин соҳа фаъолияти босамар доранд, ба хубӣ эҳсос мекунанд ки барои сохтани ҳар як метр роҳи нав ё таъмиру азнавсозии онҳо чӣ қадар заҳмат сарф мешавад. Дар маҷмӯъ суханронии пешвои муаззами миллат дар бораи таъмини зиндагии шоиста барои сокинони мамлакат ва роҳҳои расидан ба ин мақсад аз ҷониби ҳозирин бо дарки баланди масъулият ва меҳанпарастӣ пазируфта шуд. дар баробари шаҳрвандони дигари кишвар ва сокинону меҳмонони пойтахт, кормандони риёсати тандурустии шаҳри Душанбе дастаҷамона паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар ки мустақиман тавассути шабакаҳои телевизиону радиои кишвар пахш гардид тамошо намуданд. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола дастовардҳои як соли охирро баррасӣ намуда самтҳои асосии фаъолиятро барои як соли дигар муайян менамояд. сокинони мамлакат паёми навбатии сарвари давлатро барои худ ҳамчун санади роҳнамо ва нишондодҳои онро сармашқи кори худ қарор медиҳанд. паёми имсола мисли паёмҳои пештара моро боз ҳам водор мекунад ки барои ин миллат, барои ин ватани азиз боз ҳам содиқона ва софдилона хизмат намоем. мо кормандони соҳаи тандурустӣ моро паёми навбатӣ водор менамояд ки боз ҳам барои баланд бардоштани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, яъне ки камар ҳиммат баста барои солимии ҷомеа, солимии аҳолӣ содиқона боз ҳам хизмати худро амалӣ намоем. кормандони соҳаи тибби шаҳри Душанбе дар доираи нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ фаъолияти самараноки худро ба роҳ монда, сатҳу сифати хизматрасониро боз ҳам баланд мебардоранд. дар сохтору муассисаҳои молиявии кишвар низ тамошои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ сурат гирифт. кормандони ин бахш дастуру супоришҳои роҳбари давлатро сармашқи кори худ қарор дода барои иҷрои он талоши беҳтар хоҳанд кард. корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк аз муассисаҳои фаъоли самти молиявии кишвар аст.
کارمندان بانک پیام نوبتی سالانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را تماشا نمودند. با تاکید سرور دولت حالا در کشور در سمت جلب سرمایه وطنی و خارجی، تأسیس کارخانه‌های صنعتی، ساختمان و از نفس‌سازی انشاءات انرژتیکی و نقلیاتی، استفاده ثمرناک زمین‌های کشاورزی، توسعه خدمت‌رسانی‌ها، گسترش همکاری‌های منطقوی و بین‌المللی و تطبیق لایحه‌های مهم، تدبیرهای مشخص عملی شده استادند. سال 2025 مجموع محصولات داخلی کشور به 173 میلیارد سومانی رسیده، سرعت رشد واقعی آن 8.4% را تشکیل داد. در برابر این ما را ضرور است که سرعت رشد اقتصادی ملی را در سال 2026 نه کم از 8% و سالهای من بعد نیز استواری نشان دهنده‌های ماکرواقتصادی را تامین نماییم. ابراز داشتند سرور دولت ضمن ارائه پیام به مجلس عالی. مسئولین کارخانه واحد دولتی بانک امانتگذاری جمهوری تاجیکستان امانت بانک پیش خود مقصد گذاشتند که بهر اجرای دستور سپارش‌های برنامه‌ای سرور دولت پیوسته چاره و تدبیرهای سودمند را عملی نمایند. ҳайати кормандони корхонаи воҳиди давлатии тоҷик аэронавигатсия ва кормандони филиалҳои он дар шаҳрҳои хуҷанд, бохтар ва кӯлоб паёми асосгузори солҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дастаҷамона тамошо намуданд. зимни таҳлили самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии кишвар сарвари давлат ҳукумати мамлакатро вазифадор намуданд ки самтҳои афзалиятнок ки рушди технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ, саноатикунонии босуръат бо технологияҳои муосир, истифодаи имкониятҳои транзитӣ ва сайёҳӣ, идомаи ислоҳоти идоракунии давлатӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва беҳтар гардониндани фазои сармоягузориро тақвият бахшанд. дар ин раванд ба идоракунии самараноки корхонаҳои давлатӣ, рушди иқтисоди сабз ва даврагӣ, гузариш ба модели иқтисодии ба донишу намоварӣ асос ёфта, рушди сармояи инсонӣ ва пешгирӣ кардани таъсири тағйирёбии иқлим бояд эътибори аввалин дараҷа дода шавад. пешвои муаззами миллат ҳамчунин ба ҳукумати мамлакат супориш доданд ки ҷиҳати аз навсозӣ ва ба шароити муосири хизматрасонӣ мутобиқ гардониндани фурудгоҳҳои байналмилалии Душанбе, Бохтар ва Кӯлоб тадбирҳои зарурӣ андешад. дар дораи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр намуданд ки соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ ба ифтихори ин ҷашни муқаддас ва бузурги миллӣ эълон карда шавад. бо мақсади сазовор пешвозгирии 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори роҳбарият ва саҳми кормандон дар корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия нақша чорабиниҳо таҳия гардида дар ин замина чораҳои саривақтӣ роҳандозӣ гардидааст. кормандони корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик аэронавигатсия паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро сармашқи кори худ қарор дода аз дастуру ҳидоятҳои ироа гардида дар соли 2026 бо самар истифода менамоянд. дар бахши фарҳанг низ зимни ироаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастуру супоришҳои мушаххасро ба масъулин доданд. аз ин рӯ кормандони сохторҳои фарҳангии шаҳри Душанбе низ дар раванди тамошои паём фаъолона ширкат намуданд. кормандони муассисаи давлатии китобхонаи марказонидашудаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ дастаҷамона паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо намуданд. зимни паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ба хотири баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва завқи бадеии аҳолии мамлакат, хусусан ҷавонон наврасон аз ҷониби муассисаҳои соҳаи фарҳанг дар 10 соли сипаргирӣ 900 номгӯи адабиёти бадеиву бачагона нашр ва ба китобхонаҳо дастрас карда шуд. дар ин давра бо дастури роҳбари давлат 3 миллиону 200 ҳазор нусхаи китоби тоҷикони аълома Бобоҷон Ғафуров ва шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ чоп ва ба аҳолии мамлакат ройгон тӯҳфа карда шуд. мероси таърихию фарҳангӣ шиносномаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик мебошад, вале бо вуҷуди он ки ёдгориҳои бостонӣ зиёда аз 70% ин меросро ташкил медиҳанд, дар кишвар қонуни соҳаҳои бостоншиносӣ мавҷуд нест. вобаста ба ин масъулини соҳаро зарур аст ки лоиҳаи қонуни мазкурро дар муҳлати кӯтоҳтарин таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намоянд. дар муассисаи давлатии Аҳору низ роҳбарият ва кормандони ин муассиса паёми пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо намуданд.
президенти кишвар вазъи кунунии рушди кишварро мавриди арзёбӣ қарор дода, самтҳои асосии сиёсати дохилию хориҷии тоҷикистонро барои солҳои минбаъда муайян намуданд. зимни баромади худ пешвои миллат ҳамчунин зикр доштанд ки таи 10 соли охир, яъне дар давраи татбиқи ду барномаи миёнамуддати рушди кишвар ки марҳалаҳои фосилавии иҷрои стратегияи миллии рушд то соли 2030-ро дар бар мегиранд, ба хотири расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ бисёр иқдомоти муҳиму самарабахш амалӣ карда шуданд. ба шарофати заҳмати содиқонаи мардуми кишвар раванди созандагию ободкорӣ бо маром идома ёфта, нақшаву барномаҳои пешбинӣ гардида ҷиҳати таъмин намудани рушди устувори иқтисоди миллӣ ва баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии сокинони мамлакат ҳадафмандона амалӣ карда шуданд. дар муассисаҳои олии таълимии кишвар низ имрӯз омӯзгорону донишҷӯён раванди паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистонро тамошо намуда, нишондодҳои барномавии онро ҳамчун раҳнамову дастури кор қабул намуданд. гузориш идомабахши ин мавзӯъст. استادان و دانشجویان دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان نیز در این روز از تماشای ارائه پیام سرور دولت بهره‌مند گردیده هر یک نکته آن را سرمشق فعالیت خود قرار دادند. سرور دولت ضمن ارائه پیام نوبتی خود ذکر نمود که من از روزهای اول فعالیت خود به حیث رهبر دولت تا امروز دستگیری و رشد علم و معارف را سمت افضلیتناک اعلان کرده در طول بیش از 13 سال به این ساحه‌های حیاتاً مهم توجه اولین درجه و دائمی ظاهر می‌نمایم، زیرا خوب می‌دانم که رشد همه ساحه‌های حیات جامعه و دولت آینده باسعادت دولت و ملت از علم و معارف پیشرفته وابسته است که زمینه مستحکمی آنها امروز گذاشته می‌شود. با عبارت دیگر من دستگیری و توجه به این ساحه‌های مهم و تقدیرساز را سرمایه‌گذاری با آینده درخشان ملت و بقای دولت می‌شمارم. از این لحاظ حکومت مملکت مبلغ‌گذاری این ساحه‌های کلیدی را منتظم زیاد می‌نمایم و هر سال حجم عمومی آن بیش از 21% خراجات بودجه دولتی را تشکیل می‌دهد. برای ساحه معارف در سال 2026 از حساب بودجه دولتی قریب 14 میلیارد سومانی پیش بینی گردیده است که نسبت به سال 2025 25.4% و نسبت به 10 سال قبل یعنی سال 2015 5.5 برابر زیاد میباشد. ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни донишгоҳи технологияи тоҷикистон низ паёми солаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро тамошо намуданд. дар паём зикр шуд ки барои соҳаи маориф дар соли 2026 аз ҳисоби буҷети давлатӣ қариб 14 миллиард сомонӣ пешбинӣ гардидааст ки нисбат ба соли 2025 25.4% ва нисбат ба 10 соли қабл яъне соли 2015 5.5 баробар зиёд мебошад. ҳамчунин дар паём пешвои миллат аз солҳои ҷанги шаҳрвандӣ ёдовар шуда изҳор намуданд ки ҳамватанони азизи мо хуб медонанд که جنگ تحمیلی شهروندی سالهای 90 عصر گذشته تمامی ساحه‌ها خصوصا علم و معارف را ده‌ها سال به عقب پرتافت. در رابطه با مسائل علم و معارف می‌خواهم ابراز نمایم که آموزش پیریخ‌ها یکی از سمت‌های مهم علم وطنی و جزء سیاست دولتی ما میباشد. مسئولین و آموزگاران این مؤسسه تعلیمی با جانبداری از سیاست معارف پرورانه رهبر دولت نیروی ذهنی خود را جهت تیار کردن کادرهای بلند اختصاصی مطابق به طلبات بازار مهنت روانه می‌سازند. ҷараёни ироаи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ, роҳбарияти устодон ва аҳли донишҷӯёни донишкадаи тарбияти ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов дар толори барҳавои донишкада ки мустақиман пахш гардид тамошо карданд. масъулини ин муассисаи олии таълимӣ рафти суханрониҳои пешвои миллатро бо завқитон гӯш карда, ҳамчун омӯзгор рисолати аслии худро ҷиҳати рушди нерӯи зеҳнию ахлоқӣ ва баланд бардоштани донишу малакаи насли наврасу ҷавони кишвар аз сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат ҷонибдорӣ намуданд. در پایان قید گردید از سال 2014 مؤسسه‌های تحصیلات عالی کشور به نظام کردیتی گذاشتند و این نظام کردیتی از سال 2014 این جانب عملی کرده ایستاده است و در پیام هم قید گردید که باید تمام نازکی این سیستم کردیتی را ما از خود نموده به سیستم نوترین گذاشتن لازم است. یعنی که ذهن صنعی روز تا روز رشد و انکشاف کرده ایستاده است. پیشنهاد اساسگذار وحدت ملی در آن است که تمام جمهوری تاجیکستان تمام کارخانه و انشاءات های آن به حکومت الکترونیک گذرانده شود.
пешвои миллат дар паёми навбатии худ ба маҷлиси олӣ дар баробари рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар нақши соҳаи маорифро дар рушди тамоми ҷабҳаҳо бузургу барҷаста маънӣ дод карда бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи некуаҳволии мардуми кишвар ва тағйират бахшани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба ҳукумати кишвар супориш доданд ки аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ инчунин стипендияҳо 20% зиёд карда шавад. Дар ҷараёни ироаи паёми имзолаи пешвои миллат ҳукумати кишвар, роҳбарони вазорату идораҳо ва сохторҳои марбутаи соҳаи маориф аз сарвари давлат дастур гирифтанд ки рушди босуботу устувори муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро дар соҳаҳои наздик таъмин намоянд. масъулин ва устодони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Муъмин Раҳимов бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат нерӯи зеҳнии худро ҷиҳати тайёр кардани кадрҳои баландихтисоси соҳаи варзиш дар пайравӣ аз сиёсати давлат ҳукумати кишвар чун рисолати аслии омӯзгор зарур шумориданд. роҳбарият ва устодони донишҷӯёни коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе низ дар ин рӯз дар толори барҳавои коллеҷ бо иштироки шумораи зиёди устодону донишҷӯён паёми навбатии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ки дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ ироа гардид даста ҷамъона тамошо карданд. Устодону донишҷӯён зимни тамошо ҷанбаҳои дигари паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро махсусан доир ба рушди соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти мамлакат мавриди баррасӣ қарор дода иброз доштанд ки бо дар назардошти дастовардҳои назарраси соли сипаришуда татбиқи бандҳои паёми президенти мамлакат дар соли 2025 дар ноил гардидан ба рушди бештари тамоми соҳаҳои хуҷагии халқ заминаи мусоид мегузорад. Соли 2019 дар паёми роҳбари давлат солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон шуда буд ки аз он замон 6 сол сипарӣ гардид. Ба агентии назорат дар соҳаи маориф ва илм вазоратҳои маориф ва илм, рушди иқтисод ва савдо, саноат ва технологияҳои нав, Академияи миллии илмҳо ва палатаи ҳисоб супориш дода мешавад ки натиҷаҳои 6 солаи татбиқи чорабиниҳои тасдиқкардидаро ҳамаҷониба таҳлил карда ҷиҳати бартараф намудани камбудиву монеаҳои ҷойдошта тадбирҳои иловагӣ андешанд. устодони коллеҷи информатика ва техникаи компютерии шаҳри Душанбе зикр намуданд ки дар доираи нишондодҳои паёми навбатии пешвои миллат ба маҷлиси олии кишвар дар самти таълиму тарбия ва саводнокии донишҷӯёни коллеҷ боз ҳам баланд бардошта дар пешрафти соҳаҳои гуногуни кишвар заминагузор бошанд. чун дигар донишгоҳу донишкада ва литсею гимназияҳои ҳудудии шаҳри Душанбе, устодону таълимгирандагони литсеи касбии дузандагии шаҳри Душанбе назди донишгоҳи байналмилалии саёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон низ дар 3 толори муассиса тариқи оинаи нилгун паёми сарвари давлатро даста ҷамъона тамошо намуданд. дар паём президенти кишвар иброз намуд ки агар мо хоҳем ки давлати пешрафта, ватани обод ва зиндагии осуда дошта бошем, бояд кӯшиш кунем ки фарзандонамон соҳиби саводу дониш ва касбу ҳунар шаванд. чун дигар муассисаҳои олии кишвар, кормандон ва донишҷӯёни литсеи касбии хизмат ва туризми шаҳри Душанбе ва институти технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ дар якҷоягӣ паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишварро даста ҷамъона тамошо карданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаашон ки фарогири соҳаҳои мухталифи кишвар мебошад аз ҷумла қайд намуданд ки имрӯз моро зарур аст ки раванди идоракунии давлатиро бо истифода аз технологияҳои рақамӣ ва зеҳни сунъӣ ба роҳ монда таъсири омили инсониро дар тамоми соҳаҳо ва ҳама гуна муносибатҳои молиявӣ коҳиш диҳем. дар паём ба маҷлиси олии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба пешбурди самараноки сиёсати дохилию хориҷӣ ва таъмини пешрафти соҳаҳои гуногун аз ҷумла саноат, энергетика, кишоварзӣ, роҳу нақлиёт, сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ, маориф ва илму фарҳанг, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, меҳнат ва шуғли аҳолӣ, ҷавонону варзиш ва сайёҳӣ, андозу гумрук, амнияту мудофиа, ҳифзи ҳуқуқ тартибот, рушди муносибатҳои дӯстию ҳамкорӣ бо кишварҳои хориҷӣ ва созмонҳои байналмилалию минтақавиро мавриди таҳлилу баррасии амиқ қарор доданд. бинандагони азиз, ин буд ҳамаи он хабару гузоришҳое ки тӯли чанд лаҳза тақдими шумо намудем. хонободу сарбаланд бошед.